духтаракҳои аҳли гурӯҳ оз ма шумода лави домана духтанша нишон метим лави домане ки слишком полукругай диққат кардан дар вақте ки медузем ман хеле ҳар ҷош тохӯрдагӣ мебиёяд ирамо лавша ранги закрутка мезанем ана бисёр киртора аҳамият тем киртои магазин аверлог задагия просто лавжа духтагия ман аверлог намезанам аввал як бор лав қати медузам лавш қатина нигоҳ ки лав ба лави материал лави иҷа қати не лави ҷои таҳкардагиш қати манам хе борикак таҳ карда гирду ба гирд аввал як бор медузумша анами хел духтаро вақте ки духтем анами хе мешава дидена ана камина диққатда мекунем бо як бори дига як строчкага бо лавуш қати мерем анами хе штоб борикак биёя ракои хушрӯ баъде ки духтем закрутка лави домана бинед чихе хушрӯ аккурат намебия шумо метавонед ба ҳамин тарз бидузен